Ба номи Худованди ҷону хирад. Акнун омадем ба гуфтори 38-ум, достони тохт кардани Манучер бар сипоҳи Тур. Бад он гаҳ ки равшан ҷаҳон тира гашт, талоя пароканда бар гирди дашт, ба пеши сипаҳ қорани размзан, або райзан сарв шоҳи Яман. Хуруше баромад зи пеши сипоҳ, ки номдорону шерони шоҳ, бидонед, ки ин ҷанги оҳарман аст, ҷаҳонофаринро ба дил душман аст. Миён баста дореду бедору бед, ҳама дар паноҳи ҷаҳондор бед. Касе ку шавад кушта зин размгоҳ, биҳиштӣ шавад шуста пок аз гуноҳ. Ҳар он кас ки аз лашкари Чину Рум бирезанд хуну бигиранд бум, ҳама некноманд то ҷовидон бимонанд бо фарраи мӯбадон. Ҳам аз шоҳ ёбанд диҳиму тахт, зи солор зарру зи додор бахт. Чу пайдо шавад чоки рӯзи сапед, ду баҳра бипаймояд аз рӯз шид. Бибандед яксар миёни ялӣ, або гурзу бо ханҷари кобулӣ. Бидоред яксар ҳама ҷои хеш, яке аз дигар пой манҳед пеш. Сарони сипаҳ, меҳтарони далер, кашиданд саф пеши солори шер. Ба солор гуфтанд: «Мо бандаем, худ андар ҷаҳон баҳри шаҳ зиндаем. Чу фармон диҳад, мо ҳамедун кунем, заминро ба ханҷар чу ҷайҳун кунем». Сӯи хаймаи хеш боз омаданд, ҳама бо сари кинасоз омаданд. Сапеда чу аз ҷои худ бардамид, миёни шаби тира андар хамид. Манучеҳр бархост аз қалбгоҳ, або ҷавшану теғу румӣ кулоҳ. Сипаҳ яксара наъра бардоштанд, сипоҳон ба абр андар афроштанд. Пур аз хашми сар, абрувон пур зи чин, ҳаме барнавиштанд рӯи замин. Чапу росту қалбу ҷаҳони сипоҳ чу боист лашкар биёрост шоҳ. Замин шуд ба кирдори киштӣ бароб, ту гуфтӣ сӯи ғарқ дорад шитоб. Бизад муҳра бар кӯҳаи жандапил, замин ҷунб ҷунбон чу дарёи Нил. Ҳам аз пеши пилон табиразанон, хурӯшону ҷӯшон чу шери дамон. Яке базмгоҳ аст, гуфтӣ, ба ҷой зи шайпуру нолидани карной. Бирафтанд аз ҷои яксар чу кӯҳ, деҳодеҳ баромад зи ҳар ду гурӯҳ. Биёбон чу дарёи хун шуд дуруст, ту гуфтӣ зи рӯи замин лола рӯст. Пайи жандапилон ба хун андарун, чунон чун зи беҷода бар по сутун. Ҳама чирагӣ бо Манучеҳр буд, казу мағзи гетӣ пур аз меҳр буд. Чунин то шаби тира сар баркашид, дурахшанда хуршед шуд нопадид. Дили Туру Салм омад аз ғам ба ҷӯш, ба роҳи шабехун ниҳоданд гӯш. Чу шабрӯз шуд, кас наёмад ба ҷанг, ду ҷангӣ гирифтанд роҳи диранг. Кушта шудани Тур ба дасти Манучеҳр. Чу аз рӯзи рахшанда ниме бирафт, дили ҳарду ҷангӣ зи кина битафт. Ба тадбир бо якдигар сохтанд, ҳама рои беҳуда андохтанд, ки чун шаб шавад, мо шабехун кунем, ҳама дашту ҳомун. пур аз хун кунем. Чу омад шаб у рӯз шуд дар ниҳон, сиёҳӣ гирифта саросар ҷаҳон. Ду бедодгар лашкар оростанд, шабехун ҳаме борзу хостанд. Чу корогаҳон огаҳӣ ёфтанд, давон зи Манучеҳр биштофтанд. Шунида ба пеши Манучеҳр шоҳ, бигуфтанд то барнишонанд сипоҳ. Манучеҳру бишниду бикшоду гӯш, сӯи чора шуд марди бисёр ҳуш. Сипаҳро саросар ба қоран супурд, камингоҳ бугзид сулори гурд. Бибурд аз сарои номвар 30,000 далерону мардони ханҷаргузор. Камингоҳро ҷой шоиста дид, саворони ҷангиву боиста дид. Чу шаб тира шуд, Тур бо 100,000 биомад камар бастаи корзор. Шабехун сиголидаву сохта, синонро ба абр андар афрохта. Чу омад сипаҳ, дид бар ҷои хеш дурафши фурӯзанда бар пой пеш. Ҷуз аз ҷангу пайкор чора надид, хуруш аз миёни сипаҳ баркашид. Зи гарди саворон ҳаво баст меғ, чу барқи дурахшанда пӯлоду теғ. Ҳаворо ту гуфтӣ ҳама барфурӯхт, чу алмос рӯи заминро бисӯхт. Ба мағз андарун бонги пӯлод хост, ба абр андарун оташу бод хост. Баровард шоҳ аз камингоҳ сар, набуд Турро аз дуруя гузар. Инонро бупечиду баргошта рӯй, баромад зи лашкар ҳаме ҳою ҳуй. Дамон аз пас андар Манучеҳр шоҳ, расид андар он номавар кинахоҳ. Яке бонг барзад ба бедоргар, ки бош эй ситамгари пархошхар. Бибурӣ сари бегуноҳон чунин, надонӣ ки ҷӯяд ҷаҳон аз ту кин. Бибурӣ сари бегуноҳон чунин, надонӣ ки ҷӯяд ҷаҳон аз ту кин. Яке найза андохт бар пушти ӯй, нагунсор шуд ханҷар аз мушти ӯй. Зи зин баргирифташ ба кирдори бод, бизад бар замин, доди мардӣ бидод. Сарашро ҳамон гаҳ зи тан дур кард, даду домро аз танаш сур кард. Биомад ба лашкаргаҳи хеш боз, бидид он нишони нишебу фароз.